имрӯз мо бо шумо чор қоидаи сарватмандиро дида мебароем. Агар кадоме аз шумоёнро напурсем, ҳар яки шумо соҳиби ягон ҳунар ё донише ҳастед, ки бо ёрии он шумо ягон миқдор маблағе ба хонаи худ меоред. Якеи шумо муаллим, якеи дигар донишманд, якеи дигар табиб ҳастед, вале дар ҳамаи самтҳо ҳам одами сарватманд ва ҳам инсони камбағалро мушоҳида кардан мумкин аст. Хоҳ табиб ё ки муҳандис фарқе нест, аммо на ҳама вақт даромади молиявии ҳамаи инсонҳо якхеланд. Онҳо албатта мобайни якдигар фарқ мекунанд. Барои ҳамин ҳам бояд даромади молиявии худро зиёд кунем. Қоидаи якум: ҳамёни худро пур кунед, яъне кашилёки худро. Қоидаи якум мефаҳмонад, ки ҳар моҳ аз 10 як ҳиссаи даромадии худро ба худ маблағ гузорӣ кунед ва 9 ҳиссаи дигарро ба зиндагӣ кор фармоед ва ҳамин хел давом диҳед ва баъди чанд вақте шумо дарк мекунед, ки ҳамёни шумо вазнин шудааст ва шумо бошед қаноатманд хоҳед шуд. Қоидаи осон аст, вале на ҳар кас онро иҷро мекунад. Қоидаи дуюм: хароҷоти худро назорат кунед. баъзе аз шумоён мегӯянд, ки ба мо ҳамин маошамон намерасад ва чӣ гуна мо як ҳиссаи пулро ҷамъ кунем. Дар қабати ҳар яки мо инсонҳое ҳастанд, ки 500 ё 1000 сомон маош мегиранд, дигаре бошад 10 000 сомон. Аммо ҳамёни ҳар яки шумоён ҳамин хел холӣ аст. Барои ҳамин ҳам ин дар назари мо чунин мерасад. Шумо бояд хароҷоти худро назорат кунед. Агар идора кунед, худ ҳис мекунед, ки баъзе аз хоҳишҳоятон нодаркорӣ аст. Хоҳиши инсон ҳамчун як уқёнусе аст, ки беканор аст ва ҳамаи онро иҷро карда намешавад. Қоидаи сеюм: сарвати худро зиёд кунед. вақте ки ҳар яки мо ин ду қоидаро омӯхтем ва амалӣ гардонидем, бояд ки сарвати худро зиёд кунем. Маблағи ҷамъшуда хуб аст, аммо он як вазнини мурда аст, агар онро кор нафармоем. Чӣ хеле ки мо медонем, инсон фақат 8 ё 12 соат кор карда метавонад, аммо маблағ метавонад ки 24 соат беморшавӣ ва мондашавӣ кор кунад. Барои ҳамин ҳам маблағи худро ба сармоягузории бизнес ё ягон даромади ҳамавақта сарф кунед. Қоидаи чорум: маҳорати даромадии худро такмил диҳед. ҳар як инсон ягон ҳунар ё донише дорад, ки маблағ ба даст орад, аммо на ҳама метавонад ба зинаҳои баланди корӣ ё ҳунарӣ расад. Масалан, шумо метавонед ки табиб бошед ё ки муҳандис, аммо барои сартабиб ё сармуҳандис шудан бояд маҳорати ҳунарии худро беҳтар кунед. қариб ки ҳамаи инсон ба корфармои худ ё компания норозӣ ҳастанд, вале ягон инсон маҳорати худро такмил намедиҳад. Агар шумо табиб бошед, ҳаракат кунед, ки бо ягон ҳамкори ботаҷриба маслиҳат гиред. Агар сармоягузор бошед, бояд ки сармоягузорон маслиҳат кунед ва ҳар хел намуди сармоягузориро омӯзед. Чӣ қадар яки зиёд маҳорататонро такмил диҳед, ҳамон қадар маош хоҳед гирифт. Дар ҳаёт ҳамеша пешсаф ва боғайрат бошед ва дар хотир доред, ки ин қоидаҳо ҳамчун зина аз 1 то 4 мебошанд. Агар бо навбат онро дуруст истифода баред, сарватманд мешавед.